ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи иттилоъоти вақтро бо муҳимтарин хабару гузоришҳо аз телевизиони душанбе манзуратон мегардонем. дар студия бо хабару гузоришҳои ин соат Сарвинози Нур. дар оғоз сархати хабарҳо. даври ниҳоии озмуни шаҳрии мис душанбе 2026 саҳифаи нав дар ҳаёти фарҳангии пойтахт. ғолибон аз рӯи 3 номинатсия муайян гардиданд. баргузории фестивал озмуни ҳунармандону косибон таҳти унвони беҳтарин устов ва шогирд дар шаҳри душанбе, садои асбобҳои ҳунарӣ, рангҳои ҷолиби маҳсулоти дастӣ ва чеҳраҳои пурифтихори ҳунармандони ҳирфаӣ. механизмҳои муосири арзёбии сифати таҳсилот ва татбиқи онҳо дар муассисаҳои таҳсилоти олии соҳавӣ, ташкили ҳамоиши илмию назариявӣ дар ин замина. бори аввал пойтахти азизамон шаҳри душанбе шоҳиди як рӯйдоди зебо ва фаромӯшнашаванда гардид. баргузории озмуни мис душанбе 2026 саҳифаи наверо дар ҳаёти фарҳангии пойтахт боз намуд. саҳифае ки зебоӣ бо маърифат, ҳунар бо одоб ва ҷавонӣ бо ормонҳо ҳамқадам гардид. ҳамкоронамон ғунчагул нурализода ва искандари додарбек аз раванди баргузории даври ниҳоии озмун гузориш медиҳанд. озмуни мис душанбе 2026 ба нуқтаи муҳимтарини худ даври ниҳоӣ расид. имрӯз зеботарин гулдухтари пойтахт тоҷи тиллоро ба сар мегузорад. ногуфта намонад дар баробари мис душанбе 2026 ҳамчунин мис маҳбуби дилҳо ва мис интеллект муайян мегардад. марҳилаи ниҳоии озмуни зебоии мис душанбе 2026 бо фазои идона оғоз гардид. саҳна бо чароғҳои рангоранг оро ёфта, тамошобинон шоҳиди як рӯйдоди фаромӯшнашаванда гардиданд. дар оғози барнома муовини аввали раиси шаҳри душанбе Бахтиёр Шарифӣ суханронӣ намуда, аҳамияти озмунро муҳим арзёбӣ намуданд. сипас ҳамаи иштирокчиён бо либосҳои зебои миллӣ ба саҳна баромада, бо иҷрои як рақси дилфиреби тоҷикӣ ҳунару маҳорати худро муаррифӣ карданд. ҳаракати ҳамоҳанг, табассумҳои зебо ва зебоии табиии духтарон. баъдан ҳар як иштирокчӣ ба таври инфиродӣ ба саҳна даъват гардида, бо нақши рамзии гурдофаридҳои тоҷик, рамзи ҷасорат, зебоӣ ва ифтихори миллӣ ҳунари худро пешкаши ҳакамон ва тамошобинон намуданд. вазифаи асосие ки ба ман вогузор кардан бисёр мушкил гӯям ҳам мешавад, чунки дар як муддати кӯтоҳ тамрини манамин маҳорати суханвариро омӯзондан ниҳоят мушкил аст. лекин гуфтаниам ки ана ин зебо духтарон тавонистанд аз ӯҳдаи ҳамин бароянд. марҳилаи навбатӣ бо саволу ҷавоб оғоз гардид, ки яке аз қисматҳои муҳим ва ҳалкунандаи озмун ба ҳисоб мерафт. иштирокчиён ба саволҳои ҳакамон бо эътимод ва андешаи амиқ посух дода, сатҳи донишу ҷаҳонбинии худро нишон доданд. дар ин қисмат ҳозирҷавобӣ ва қобилияти фикрронӣ нақши калидӣ дошт, аммо пушти ин саҳнаи пурҷило лаҳзаҳои дигаре низ ҷараён доштанд. ҳамаи мо арзанда ҳастем, чунки духтарон хеле зебо ҳастанд, боистеъдод ҳастанд ва дониши хуб доранд. ман фахр аз он мекунам ки тоҷик духтар ҳастам ва барои ман ифтихори бузург аст ки шаҳри худро намояндагӣ намоям ва ба тамоми ҷаҳон муаррифӣ созам ки духтари муосир метавонад на танҳо зебо, балки иродаи қавӣ дошта бошад ва истеъдодҳои нотакрор дошта бошад. ёдор мешавем ки озмуни мис душанбе 2026 бо мақсади муаррифии либоси миллӣ бо инобати ҷашну маросими милливу давлатӣ ва талаботи хизмати давлатӣ, тарғибу ташвиқи мӯди тоҷик аз нигоҳи замони муосир, бо инобати таъриху тамаддуни миллати тоҷик, дарёфти чеҳраҳои нав ба хотири муаррифии шоистаи либоси духтари тоҷик, пешниҳоди тарҳи либоси миллӣ аз нигоҳи тароҳун бо назардошти талаботи замони муосир дар асоси қарори раиси шаҳри душанбе роҳандозӣ шудааст. ҳамин тавр даври ниҳоии озмуни мис душанбе 2026 ба лаҳзаҳои ҳалкунандаи худ наздик мешавад. лаҳзае ки орзуи ҳар яке аз ин гулдухтарон ба воқеият табдил меёбад. иштирокчиёни финалии мис душанбе
2026. ва ниҳоят лаҳзаи деринтизор фаро расид ва ҳама интизори шунидани номҳои ғолибон буданд. бо қарори ҳайати якамон унвони мисс маҳбуби дилҳо насиби Сумайя Раҷабова гардид, духтаре ки бо самимият ва табассуми худ дилҳоро тасхир кард. Муборак бошад. дар ҳақиқат ман хеле эҳсосоти баланд дорам, барое ки ман фикр мекардам ки ман мисс интеллект барои ин номинатсия ман бисёр кӯшиш кардам ва ман бовар надоштам ки ин қадар одамҳо барои ман овоз медиҳанд, ин қадар одамҳо боварӣ доранд. Барои ҳамин барои ман каме мушкил аст ба боварӣ кардан ва ман мефаҳмам ки ин чӣ қадар масъулияти баланд аст мисс будан. Барои ҳамин ман кӯшиш мекунам ки давом диҳам ва ҳамеша фарҳанги худамонро новобаста дар куҷое бошам баланд дорам. унвони мисс интеллект бошад ба Субҳия Тоирзода дода шуд, ки бо донишу ҳозирҷавобӣ ва андешаи амиқи худ аз дигарон фарқ намуд. Муборак бошад. бо назардошти адолат ва ҳамон зеҳну саволҷавоби бениҳоят шаффоф ман тавонистам ба мақсади худ бирасам. Аз рӯзи аввал ман ба ин унвон мехостам омада расам ва ин рӯз дар насиби ман будааст. ман аз ҳар як тарафдори худ ки беш аз 7000 овоз ба ман доданд бениҳоят миннатдорам. ва ниҳоят соҳиби тоҷи асосии мисс Душанбе 2026 Фариштамо Асланова эълон гардид. лаҳзае ки орзу ба воқеият табдил ёфт ва тоҷи тиллоӣ бар сараш гузошта шуд. Получает главную корону. Мои впечатления очень приятные. Шоу закончилось. С одной стороны, мне грустно, потому что буквально 3 месяца мы старались над этим шоу, старались над каждым дефиле. Но и с одной стороны радостно то, что это закончилось, и то, что каждый человек получил свою награду, и то, что столько, сколько мы вложили сил, это окупилось в тройном размере. И я безмерно счастлива, то, что я одна из обладательниц этого титула. ин шон барои ҳар як иштирокчӣ хотирмон боқӣ монд. Мисс маҳбуби дилҳо, мисс интеллект ва мисс Душанбе 2026. имрӯзҳо эҳёи ҳунарҳои миллӣ танҳо як анъана нест, он ба як ҳаракати муҳим барои ҳифзи фарҳанги миллӣ табдил ёфтааст. дар ин замина ба хотири эҳёи ҳунарҳои мардумӣ озмуну фестивалҳои гуногун ба роҳ монда мешаванд. зимнан дар муассисаи давлатии боғи Ирам фестивал озмуни ҳунармандону косибон таҳти унвони беҳтарин усто ва шогирд баргузор гардид. тафсилот дар гузориши ҳамкорамон Меҳринисои Абдуҳомид. садои асбобҳои ҳунарӣ, рангҳои ҷолиби маҳсулоти дастӣ ва чеҳраҳои пурифтихори ҳунармандони ҳирфаӣ боғи Ирамро ба як намоишгоҳи зиндаи ҳунарҳои мардумӣ табдил дода буд. фестивал озмуни беҳтарин усто ва шогирд на танҳо майдони рақобат, балки саҳнаи намоиши анъанаҳои миллӣ ва пайванди наслҳо гардид. ба иттилоъ мерасонем, ки даври шаҳрии фестивал озмуни ҳунармандону косибон таҳти унвони беҳтарин усто ва шогирд дар 4 номинатсияи қаннодӣ, номинатсияи бофандагӣ ва дозандагӣ, номинатсияи коркарди чӯб, номинатсияи коркарди металл ва маснуоти тайёри филизӣ баргузор гардид. дар он ҳунармандону косибони варзида бо шогирдони худ ширкат намуда маҳсули меҳнати худро пешкаши тамошобинон карданд. қолинҳои дастбоф бо нақшу нигори миллии нодир, намунаҳои зебои кандакорӣ, оҳангарӣ, ҷавоҳироти нозуку дилфиребӣ заргарӣ ва либосҳои миллӣ, шириниҳо аз қабили ҳавло, нишоло, набот, печак, қандалот дар ҳар як гӯшаи фестивал фарҳанги бои тоҷиконро бозгӯ мекард. иштирокчиён на танҳо маҳорати худро нишон доданд, балки дар амал исбот карданд, ки ҳунар меросест, ки аз устод ба шогирд бо муҳаббат ва сабр мегузарад. ҳайти якамон ба ҳар як кор бо диққати хоса назар андохта, ба сатҳи иҷро, навоварӣ ва риёяи анъанаҳои миллӣ баҳо доданд. муовини раиси шаҳри Душанбе Меҳриддин Тоҳирзода земни суханронии худ таъкид кард, ки чунин чорабиниҳо барои рушди ҳунарҳои мардумӣ ва ҷалби ҷавонон ба касбомӯзӣ нақши муҳим доранд. фестивал бо барномаи рангини фарҳангӣ идома ёфта, фазои идонаро боз ҳам ҷолибтар гардонд. дар анҷом беҳтарин устоҳо ва шогирдон бо диплом, сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. ғолибони озмун бошанд ба даври ҷумҳуриявӣ рохат гирифтанд. фестивали беҳтарин усто ва шогирд бори дигар собит сохт, ки ҳунарҳои мардумӣ на танҳо мероси гузашта, балки сарвати зиндаи имрӯз ва кафили ояндаи фарҳангии миллӣ мебошад. дар идома барномаи рангини фарҳангии пешниҳоди ширкатдорони фестивал озмуни беҳтарин усто ва шогирд гардид, ки хеле ҷолибу хотирмон буд.
дар шаҳри душанбе форуми амнияти осиёи марказӣ дар мавзӯи низоми амнияти осиёи марказӣ, нигарониҳо, таҳдидҳои муосир ва зарфияти стратегӣ доир гардид. Аз рӯи натиҷаҳои форум барои таҳкими ҳамкории минтақавӣ, коҳиш додани таҳдидҳо ва истифодаи самараноки имконоти мавҷуда, тавсияҳои амалӣ таҳия карда шуданд. Гузориши ҳамкорамон аз рафти форуми мазкур омода шудааст. бо ташаббуси маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо намояндагии минтақавии бунёди Конрад Аденауер дар Осиёи марказӣ, форуми амниятии Осиёи марказӣ ташкилу роҳандозӣ шуд, ки намояндагони кишварҳои ҳамҷаворро ба ҳам овард. ҳадафи асосии форумро масъулин дар баррасии масъалаҳои мубрами амният дар Осиёи марказӣ, инчунин табодули андешаҳои коршиносӣ оид ба рушд ва пешгӯии онҳо дар дурнамои кӯтоҳмуддат ва миёнамуҳлат маънӣ дод карданд. дар кори форум намояндагони муассисаҳои тадқиқоти стратегӣ назди президентҳои кишварҳои Осиёи марказӣ, ҷомеаи коршиносон, ташкилотҳо ва фондҳои байналмилалӣ, инчунин кормандони намояндагиҳои дипломатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аккредитатсияшуда иштирок доштанд. дар оғози форум директори маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иброз дошт, ки иштироки намояндагони муассисаҳои тадқиқоти стратегӣ назди президентҳои давлатҳои Осиёи марказӣ, ҷомеаи коршиносон, ташкилоту фондҳои байналмилалӣ ва намояндагиҳои дипломатии кишварҳои гуногун дар ин форуми сатҳи баланд нишонаи равшани таваҷҷӯҳи рӯзафзун ба масъалаҳои амнияти минтақа мебошад. дар форум масъалаҳо оид ба хатарҳо ва имконоти дохили минтақавӣ ва фароминтақавӣ, ҷанбаҳои иҷтимоию иқтисодӣ ва нақлиёти транзитии таъмини амният, инчунин дурнамои имконияти стратегии минтақа мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. дар идома намояндагони вазорату идораҳои давлатӣ ва роҳбарони марказҳои таҳлилии кишварҳои минтақа баромад карда, вобаста ба мавзӯи форум андешаронӣ карданд. дар рафти форуми мазкур муайян гардид, ки яке аз омилҳои дигаре, ки рушди устувори иқтисодиёти кишварҳои Осиёи марказиро дар шароити ноустувории глобалӣ таъмин карда метавонад, ин маблағгузории сабз, таъмини рушди иқтисоди сабз ва истифодаи технологияҳои инноватсионӣ дар шароити коргоҳу корхонаҳои саноатӣ бо дар назардошти истеҳсоли молу маҳсулоти рақобатпазири ба содирот нигаронида шуда мебошад. дар форум мавзӯъҳои чолишҳо ва имкониятҳои дохили минтақавӣ дар низоми таъмини амнияти Осиёи марказӣ, чолишҳо ва имкониятҳои фароминтақавӣ дар заминаи таъмини амнияти Осиёи марказӣ, ҷанбаҳои иҷтимоию иқтисодӣ ва нақлиётиву транзитии таъмини амнияти Осиёи марказӣ, чолишҳои эҳтимолӣ ва имкониятҳои стратегии рушди Осиёи марказӣ дар дурнамои наздик матраҳ шуданд. бино ба гуфтаи масъулин, баргузории форум ба майдони муҳим барои таҳкими муколамаи коршиносӣ ва ташаккули равишҳои ҳамоҳангшуда ҷиҳати таъмини амният ва рушди устувори Осиёи марказӣ табдил ёфт. дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмоъмин Раҳимов конференсияи ҷумҳуриявии илмӣ назариявӣ таҳти унвони механизмҳои муосири арзёбии сифати таҳсилот ва татбиқи онҳо дар муассисаҳои таҳсилоти олии соҳавӣ бо иштироки намояндагони мақомоти давлатӣ, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти олӣ, олимону муҳаққиқон, омӯзгорон ва коршиносони соҳа баргузор гардид. Тафсилот дар гузориши ҳамкоронамон. баргузории ҳамоишҳои илмию маърифатӣ дар муассисаҳои олии таълимӣ дар сатҳи зарурӣ идома дорад. зимнан дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмоъмин Раҳимов конференсияи ҷумҳуриявии илмӣ назариявӣ таҳти унвони механизмҳои муосири арзёбии сифати таҳсилот ва татбиқи онҳо дар муассисаҳои таҳсилоти олии соҳавӣ баргузор гардид. чорабинӣ бо намоиши дастовардҳои донишкада оғоз ёфта, меҳмонон ва иштирокчиён бо имкониятҳои методию техникӣ, дастовардҳои илмӣ, варзишӣ ва таълимии донишкада аз наздик шинос шуданд. дар кори конференс намояндагони вазорати идораҳо, муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва марказҳои илмӣ иштирок намуданд. баромадкунандагон доир ба аҳамияти ҷорӣ намудани механизмҳои муосири арзёбии сифати таҳсилот, мутобиқсозии низоми таълим ба талаботи байналмилалӣ ва рушди нерӯи зеҳнии ҷомеа андешаҳои худро баён карданд. дар рафти ҳамоиш қайд гардид, ки қабули консепсияи миллии рушди сифати таҳсилот дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2044 заминаи муҳим барои такмили низоми арзёбӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати таҳсилот ба шумор меравад. бояд қайд намуд, ки бо мақсади арзёбии сифати таҳсилот аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ аз қабили барнома, консепсия ва стратегияҳои дахлдор қабул ва мавриди амал қарор дода шудааст.
ва маҳз имрӯз низ конференсияи мазкур бо мақсади саҳмгузорӣ ба масъалаҳои марбут ба арзёбии сифати таҳсилот дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ ҷустуҷӯ ва пешниҳодҳои роҳҳои муосир барои баланд бардоштани сифати таҳсилот дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ бахшида шудааст, ки барои амалишавии консепсия ва стратегияи арзёбии сифати таҳсилот замина мегузорад. дар идома иштирокчиён изҳори боварӣ намуданд, ки натиҷаҳои конференс ба такмили механизмҳои арзёбии сифати таҳсилот ва рушди минбаъдаи соҳаи маориф мусоидат хоҳанд кард. Зикр гардид, ки масъалаи арзёбии сифати таҳсилот яке аз самтҳои муҳимтарини рушди муассисаҳои таҳсилоти олӣ ба ҳисоб меравад. дар бахши аввали конференсия баромадкунандагон доир ба аҳамияти рушди низоми муосири таҳсилот ва такмили сифати таълим андешаронӣ карданд. ҳамзамон ширкатдорон масъалаҳои такмили барномаҳои таълимӣ, таҳияи маводи имтиҳонӣ, ҷорӣ намудани технологияҳои рақамӣ дар раванди баҳодиҳӣ, истифодаи усулҳои муосири таълим, баланд бардоштани сатҳи донишандӯзии ҷавонон ва омодасозии кадрҳои баландихтисосро мавриди муҳокима қарор доданд. бо боварӣ метавонем бигӯем, ки натиҷаҳои конференсия барои таҳлил ва баррасии масъалаҳо вобаста ба сифати таҳсилот, низоми маорифи кишвар ва омодасозии мутахассисони баландихтисос заминаи мусоид фароҳам меорад. баъди анҷоми бахши аввали ҳамоиш, кори он дар самтҳои алоҳида идома ёфт. зимнан таъкид гардид, ки дар муассисаҳои таҳсилоти олии соҳавӣ дар баробари донишҳои назаравӣ ба малакаҳои амалӣ, қобилияти касбӣ, омодагии ҷисмонӣ ва маҳорати иҷодии донишҷӯён низ бояд баҳои воқеӣ дода шавад. ҷои зикр аст, ки рушди соҳаи маориф, махсусан баланд бардоштани сифати таҳсилот, яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлатӣ ба ҳисоб меравад. иштирокдорони ин ҳамоиши сатҳи баланди илмӣ дар идома ҷиҳати густариши ҳамкориҳои илмӣ, татбиқи пешниҳодҳои амалӣ ва истифодаи таҷрибаи пешқадами дохилӣ ва хориҷӣ мубодилаи афкор намуданд, баргузории чунин чорабиниҳоро барои рушди минбаъдаи соҳаи маориф муҳим арзёбӣ карданд. арзишҳои динӣ дар ташаккул ва инкишофи худшиносии миллӣ аҳамияти зиёд доранд. аз ҷумла поягузори мазҳаби ҳанафӣ имоми аъзам намунаи баланди инсондӯстиро дар зиндагӣ ва таълимоти худ нишон додааст. ин таълимот дар донишкадаи исломии тоҷикистон ба номи имоми аъзам абу ҳанифа нӯмон ибни собит ба роҳ монда шудааст. ҳамкоронамон дар ин бора гузориш омода карданд. моҳияти таҳаммулпазирии мазҳаби ҳанафӣ бо чунин унвон дар донишкадаи исломии тоҷикистон ба номи имоми аъзам абу ҳанифа нӯмон ибни собит конференсияи ҷумҳуриявии илми назариявӣ доир гардид. ин конференс бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ ташкилу роҳандозӣ шуд. дар кори чорабинӣ намояндаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон, роҳбарияти маркази исломии тоҷикистон, коршиносон аз муассисаҳои таълимии кишвар, роҳбарияту устодон ва донишҷӯёни донишкадаи исломии тоҷикистон иштирок доштанд. зимни ҳамоиш роҳбарияти донишкада аз моҳияту муҳтаво ва нақши таҳаммулпазирӣ дар мазҳаби ҳанафӣ изҳори назар карданд. гуфта шуд, ки баъди ноил шудан ба истиқлоли давлатӣ, ҳаёти кишвари мо маҷрои тозае ба худ гирифта, андешаи миллӣ бар пояи асолати таърихӣ ва арзишҳои анъанавӣ рушди фарогир ёфт. барои ташаккули дурусти худшиносӣ, мероси динӣ, аз ҷумла мероси фиқҳӣ ва каломи имоми аъзам метавонад намунаи равшани гуфтугӯи динӣ ва тамаддунҳоро арзёбӣ кунад. ҳамин тавр вобаста ба мавзӯи баррасишаванда дигар намояндагон ҳам ибрози андеша карданд. дар ҷаҳони пурталотуми ақидавӣ яке аз маҳаки асосӣ барои таъмин намудани адолати иҷтимоӣ ва солим нигоҳ доштани мафкураи динӣ ин чанг задан ба таълимоти мазҳаби ҳанафӣ, хосатан ин таълимот ҷанбаҳои таҳаммулпазирие ки дорад, метавонад тамоми ақидаву афкоре ки дар самти динӣ дар ҷомеаҳо мавриди баррас қарор мегирад, онро ҳамчун маҳаки асосӣ ва ҳамчун яке аз арзишҳои таҳаммулпазириро ҳамчун арзишҳои бисёр баланди инсонӣ қарор медиҳад ва метавонад ки ҳамзистии дигар намояндагони дину мазҳабҳоро дар ҷомеа ба як шакли таҳофум ва ҳамдигарфаҳмӣ оварда расонад. маҳз ҷанбаи таҳаммулпазирии ин мазҳаб пеш аз ҳама иборат аз он аст, ки фақеҳ бо таъсири он тавонист дар олами бархурди тамаддунҳо халқҳои зиёдеро атрофи арзишҳои исломӣ нигоҳ дошта, нуфуз ва паҳнои онро васеъ гардонад.
даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияҳои пойтахт ҷамъбаст гардид. дар ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе низ даври ноҳиявии озмуни мазкур бо омодагии ҳамаҷониба ҷараён гирифт. маросими қадрдонии ғолибони даври ноҳиявии озмун бо иштироки намояндагони ноҳия ва ғолибон баргузор шуд. гузориши навбатӣ дар ин бора. бо омодагии ҳамаҷониба ва маҳорати воло дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман довталабон аз ноҳияи фирдавсӣ ширкат варзида маҳорати худро ба аъзои ҳакамон пешниҳод намуданд. ширкатдорони даври ноҳиявӣ барои ғолибият ва иштирок дар давраҳои минбаъдаи озмуни мазкур маҳорати худро аз рӯи номинатсияҳои он пешниҳод карданд. баъди ҷанбаси даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар ноҳияи фирдавсӣ маросими қадрдонии ғолибони он баргузор шуд. маврид ба зикр аст ки дар ин чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи фирдавсӣ иштирок намуда доир ба аҳамияти озмун ва сатҳи баргузории он дар ҳудуди ноҳия баромад намуданд. гуфта шуд ки ҳадаф аз баргузории озмун ин дарёфти истеъдодҳои нави соҳаи санъат, рушди минбаъдаи малакаву маҳорати касбии онҳо, баланд бардоштани мақому маҳорати касбӣ, тақвият бахшидан ба касбияти баланди ҳунари эҷодкунандагӣ ва эҷоди асарҳои нави мусиқӣ, дарёфти беҳтарин намунаҳои оҳанг ва сурудҳои тараннумгари дастовардҳои замони истиқлоли давлатӣ, саҳми президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бунёди давлатдории навини тоҷикон ва тарғибу ташвиқи анъанаҳои арзишманди миллию мероси пурғановати Ниёгон мебошад. ман Зоира ва Роҳила хонандаи муассисаи давлатии мактаби интернати миёнаи махсуси ба номи Ҷодулло Шаҳидӣ дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар даври ноҳиявӣ дар номинатсияи навозандаи академӣ фаъолияти худро нишон дода сазовори ҷои аввал гаштам ва кӯшиш мекунам ки дар давраҳои минбаъда чунин фаъолияти худро нишон дода сазовори ҷойҳои намоён гардам. сипас аз рӯи тартиби муқаррар гардида дар чорабинӣ ғолибон ва саҳмгузорони он аз ҷумла омӯзгорон қадрдонӣ гардиданд. маврид ба зикр аст ки даври ноҳиявии озмун аз рӯи номинатсияҳои санъати оҳангсозӣ, навозандагӣ, сарояндагӣ ва дизайн расомӣ ки соли чорум аст дар ин озмун илова гардидааст, маҳорати худро пешкаши ҳайати ҳакамон намуданд. бояд гуфт ки аз шумораи 200 нафари дар озмуни болозикр ширкат варзида 75 нафар сазовори ҷойҳои намунавӣ гардида ба даври шаҳрӣ рохат гирифтанд. дар воқеъ таъсису баргузории озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ба санъаткорони касбиву ҳунармандони мардумӣ ва ҳаваскорони наврас такони ҷиддие бахшида шавқу таваҷҷӯҳи ҷомеаро ба фарҳанг, санъати касбии мусиқӣ ва олами илму маънавиёт даҳчанд зиёд намуд. дар шаҳри душанбе мунтазам озмуну чорабиниҳои маърифатӣ барои хонандагони муассисаҳои таълимӣ ташкил карда мешавад. зимнан озмуни расми беҳтарин дар мавзӯи бехатарӣ аз сӯхтор аз ҷумлаи чунин тадбирҳо мебошад ки ҳоло дар ноҳияҳои пойтахт ҷараён дорад. дар заминаи нақшаи чорабиниҳои раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри душанбе ва бо ибтикори шуъбаи маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 ба номи Бозор Собир чорабиниҳои маърифатӣ вобаста ба пешгирии ҳодисаҳои нохуши сӯхтор ташкил карда шуд. Это пожарная служба? У нас пожар! Адрес? Да, знаю. дар раванди он масъулини раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри душанбе, шуъбаи маориф, омӯзгорон ва хонандагони фаъоли муассисаҳои таълимии ноҳия иштирок намуданд. нахуст барномаи маърифатию омӯзишӣ вобаста ба пешгирии ҳодисаҳои нохуши сӯхтор аз ҷониби омӯзгорон ва хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 ба номи Бозор Собир пешниҳод карда шуд ки он ҷанбаҳои муҳими тарбиявӣ низ дошт. дар раванди ин машғулияти омӯзишиву амалӣ кормандони хадамоти давлатии оташнишонии ноҳияи Исмоили Сомонӣ низ фаъолона ширкат намуданд. истифодаи техникаи сӯхторнишонӣ дар ҷараёни машғулият ҷолибияти бештари онро таъмин намуд. ҳамзамон хонандагон доир ба он маълумоти муфассал гирифтанд. масъулини раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри Душанбе иттилоъ доданд ки дар муассисаҳои таълимӣ мунтазам чунин тадбирҳои соҳавӣ ташкилу баргузор карда мешавад. озмуни расми беҳтарин дар мавзӯи бехатарӣ аз сӯхтор аз бахши муҳими ин чорабинӣ буд ки дар рафти он хонандагон фаъолона ширкат намуданд. фаъолияти кормандони хадамоти оташнишонӣ, сарзадани ҳодисаҳои нохуш, омилҳои мусоидаткунанда ба он, риояи қоидаҳои бехатарӣ, аз меъёр зиёд истифода бурдани қувваи барқ, бемасъулиятӣ дар самти воситаҳои электрониву барқӣ аз ҷумлаи мавзӯъҳое буданд ки иштирокчиёни озмун бо завқи баланд ва маҳорати хуби рассомӣ дар тасвирҳои худ ҷой доданд. дуруди бепоёни мо нисоратон бод устодон, хонандагон, меҳмонон ва ҳозирини гиромӣ.
сипас дар толори муассиса идомаи машғулияти соҳавӣ доир ба пешгирии ҳодисаҳои нохуши сӯхтор ба роҳ монда шуд. хонандагон бо роҳнамои омӯзгорон барномаи ҷолибро пешниҳод намуданд. гуфта мешавад ки чунин чорабиниҳо барои сайқал додани маҳорати хонандагон ва муаррифии маҳсули эҷоди онҳо заминаро фароҳам менамояд. ҳамин аст ки раёсати хадамоти давлатии оташнишонии шаҳри душанбе чунин чорабиниҳоро мунтазам доир менамояд. дар идома барои иштирокчиёни фаъол ифтихорномаву сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ дар вазъияти тантанавӣ тақдим карда шуд. бо пешниҳоди барномаи рангини фарҳангӣ ин чорабинии соҳавӣ ҷамъбаст гардид. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе бо сокинони ноҳияи синои пойтахт суҳбату вохӯриҳои судманд доир намуданд ки дар он масъалаҳои мубрами рӯз аз ҷумла амният, оила ва ободонии шаҳр баррасӣ шуданд. дар доираи татбиқи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва бо ибтикори муассисаи давлатии раёсати кор бо мактабҳо ва иншооти варзишӣ суҳбату вохӯриҳои судманд бо сокинону фаъолони шаҳраку маҳаллаҳои чор ноҳияи пойтахт ба роҳ монда шудааст. ин навбат чунин мулоқот дар ноҳияи сино баргузор гардида дар он намояндагони сохторҳои дахлдор, фаъолон, омӯзгорон, волидон ва ҷавонон иштирок намуданд. ҳадафи асосии чорабинӣ баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, пешгирии падидаҳои номатлуб аз ҷумла терроризм ва экстремизм, таҳкими арзишҳои оиладорӣ ва мусоидат ба ободониву рушди пойтахт арзёбӣ гардид. зимни вохӯрии масъулини вобаста ба хатари терроризм ва экстремизм, роҳҳои пешгирии гаравидани ҷавонон ба гурӯҳҳои ифротӣ, инчунин нақши оила дар тарбияи насли солим ибрози назар намуданд. таъкид карда шуд ки танҳо дар ҳамбастагӣ ва масъулияти баланди шаҳрвандӣ метавон пеши роҳи чунин таҳдидҳоро гирифт. ҳамзамон масъалаҳои марбут ба пошхӯрии оилаҳои ҷавон мавриди баррасӣ қарор гирифта, зикр гардид ки таҳкими пояҳои оилавӣ, эҳтироми арзишҳои миллӣ ва баландбардоштани сатҳи маърифати иҷтимоӣ аз омилҳои муҳими пойдории оила ба ҳисоб мераванд. дар ин замина таъкид шуд ки масъулияти волидон дар тарбияи дурусти фарзандон, таҳкими муносибатҳои оилавӣ ва пешгирии низоъҳои хонаводагӣ бояд бештар гардад. дар идома доир ба корҳои ободонӣ саҳми ҳар як сокин дар тозагӣ ва зебоии шаҳр, риояи қоидаҳои шаҳрнишинӣ ва истифодаи оқилонаи инфрасохтор суханронӣ сурат гирифт. қайд гардид ки ободии шаҳри душанбе масъулияти умумӣ буда иштироки фаъолонаи аҳолӣ дар ин раванд бисёр муҳим мебошад. дар фарҷом миёни иштирокчиён мубодилаи афкор доир гардида, сокинон пешниҳод ва дархостҳои худро иброз доштанд. маросими қуръакашии мусобиқаи байналмилалии ҷудо душанбе гранд слам баргузор гардид. қуръакашӣ тартиби рақобатҳоро мушаххас намуд ва 240 варзишгар аз 34 кишвари 3 минтақа ҳарифони худро дар марҳилаи аввали сабқатҳо муайян карданд. дар маросим намояндагони Федератсияи ҷудои ҷаҳонӣ, Федератсияи ҷудои Тоҷикистон, Кумитаи миллии олимпӣ ва дигар шахсони расмӣ ширкат варзиданд. 3 апрел дар меҳмонхонаи ҳайат Реҷенси маросими қуръакашии мусобиқаи гранд-слами Душанбе оид ба ҷудо доир гардид. дар маросими қуръакашӣ намояндагони Федератсияи ҷаҳонии ҷудо, Федератсияи ҷудои Тоҷикистон, Кумитаи миллии олимпии кишвар ва хабарнигорон ширкат варзиданд. қабл аз оғози қуръакашӣ эълон карда шуд ки Федератсияи ҷудои ҷаҳонӣ ва Федератсияи ҷудои Тоҷикистон барои баргузории мусобиқаи бонуфузи мастерс дар шаҳри Душанбе ба мувофиқа расиданд. акнун аз 18 то 20 декабри соли 2026 дар шаҳри Душанбе мусобиқаи мастерс оид ба ҷудо баргузор мегардад ки ин як қадами муҳим дар рушди варзиш дар кишвар, ҳамзамон муаррифии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. зеро дар мусобиқаи силсилаи мастерс 36 ҷудокори беҳтарини ҳар як вазн иштирок менамояд. росташро гӯям гуфтан каме душвор аст. пеш аз ҳама дар ин ҷо дараҷаҳои вазнӣ хеле зиёд ва варзишгарони зиёде ҳастанд ки тамошояшон ҷолиб аст. албатта барои ман махсусан ҷолиб буд ки баромади Асадуллоев ва Маҳмадбековро бубинам, зеро онҳо аз қавитарин муборизон ба шумор мераванд. ман воқеан бесаброна интизори он ҳастам. Тоҷикистон бисёр кишвари зебо ва манзарҳои дилфиреб дорад. мардум хеле меҳмоннавозанд ва сатҳи ҷудо бошад воқеан
воқеан таъсирбахш аст, чизе хос ва махсус. ба назари ман танҳо Токио ва Париж метавонанд аз рӯи фазо бо Душанбе рақобат кунанд. хабари имрӯза ки мусобиқаи мастерси Федератсияи байналмилалии ҷудо моҳи декабр дар ин ҷо баргузор мешавад, хабари хеле хуб аст. ҳамин тариқ қуръапартоӣ оғоз гардид. ёдовар мешавем ки дар грандслами Душанбе ки аз 1 то 3 май баргузор мешавад, 240 варзишгар аз 34 кишвари се қитъаи олам ҳунарнамоӣ мекунанд. мунтахаби Тоҷикистон аз 40 варзишгар иборат аст ки аз миёни онҳо тибқи таҳлили мутахассисон Эмомалӣ Нуралӣ, Обидҷебов, Муҳиддин Асадуллоев, Сомон Маҳмадбеков, Меҳрзод Суфиев, Лоиқ Қутбиддинов, Абдуллои Орӣ ва Ҷаҳонгир Маҷидов имкони хуби дарёфти медалро доранд. ин мусобиқа аҳамияти калон дорад, зеро ба рушди варзиши ҷудо дар кишвар мусоидат намуда нуфузи Тоҷикистонро дар асари байналмилалӣ баланд мебардорад. ҳамзамон барои варзишгарони тоҷик имконияти хубест то маҳорати худро санҷида таҷрибаи ғанӣ ба даст оранд. бо ташаббуси раиси Федератсияи дзюдои Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Исмоил Маҳмадзоир ҳамаи шароитҳо фароҳам оварда шуда, Душанбе барои Грандслам 2026 омода аст. миёни духтарон бошад Мадина Қурбонзода, Аҳлия Муминова, Александра Кан ва Виктория Кисилёва ҳам аз зумраи довталабонанд. воқеан Федератсияи ҷудои Тоҷикистон беҳтарин ҳайатро барои ширкат дар Грандслам интихоб кардааст. ҳамзамон дастаҳои Фаронса, Русия, Муғулистон, Озарбойҷон, Молдова, Корея, Қазоқистон бо варзишгарони беҳтарини худ ба Душанбе омаданд. ҳайати Ӯзбекистон аз 28 нафар иборат аст, Россия аз 23, Қазоқистон аз 12 нафар, Муғулистон аз 17 нафар ва Лаҳистон аз 9 нафар. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилоъотии вақт ба анҷом мерасад. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома доранд. хайр, бо мо бимонед.